ассалому алайкум подписчикони азизу муҳтарам, иншоалло ки хуб сиҳат саломат ҳастед. моҳи шарифи рамазон ва арафа муборак. қурби асрори имрӯз 13 апрел. 100 евро ҳамагӣ 9128 рубл. доллар евро боло рафт мутаассифона. 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамагӣ 8530 рубл. бародарони азиз, рафтоданашен рубл боз мехеза. 100 евро дар ватани азизамон 1361 сомонӣ ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ватани азизамон 1255 сомонӣ. нӯшаки ҷонтон шавад. ва азизони ман 5000 рубл агар якта фиристонен перевод қати 740 сомонӣ. ма фақат перевода дар назар дорам бародарон. 2000 рубле 928 сомонӣ. агар шумо дар дастон рубл ё доллар дошта бошед дар банкҳо кам мегиранд. Имон International 1000 рубле 148 сомону 50 дирам. ногуфта намонад, агар шумо дастӣ дошта бошед банкҳо кам мегиранд. Тавҳид банк 148 сомон. Алиф банк 1000 рубле 148 сомону 20 дирам. ва азизони ман банки Эсхата 1000 рубле 145 сомону 50 дирам. Амонат банк 1000 рубле 148 сомонӣ. ба хотири ҳамин лайкора зеркине шероинар. Орион банк 1000 рубле 146 сомонию 60 дирам. Душанбе Сити 1000 рубле 148 сомонӣ. Душанбе Сити адина тозирам хаистодай. Спитамен банк 1000 рубле 148 сомонӣ. шуморо афтода нашен, иншоаллоҳ тобигаро бо чанд бор курс иваз хоҳад шуд. ҳумо 147 сомону 50 дирам. ва азизони ман охирон банк Коммерсбанк 1000 рубле 148 сомонӣ. аллоҳ ёру мададгорамон бошад. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед.